тарих гувоҳ аст, ки Истаравшани Бостон яке аз шаҳрҳои қадимтарини Осиёи Марказӣ буда, таъриху тамаддун, адабу фарҳанги хоси хешро дошта, дар ҳаёти сиёсӣ, иқтисодӣ ва иҷтимоӣ ин қаламрав нақшу мақоми муҳимро бозидааст. аз ин рӯ беҳуда нест, ки онро ҳамсамту ҳамрадифи шаҳрҳои бузурги Самарқанду Бухоро мешуморанд. барои чӣ Истаравшан меноманд? вақте ки ба китоби Авасто менигарем, дар ки таърихи зиёда аз 3000 сола дорад, дар ин ҷо дар ратифи дигар давлатҳои Порт, Суғд, Бохтар, Хоразм Истаравшан низ ҷой гирифтааст. ва дар ҳамон давра маъмул буд, ки ба бисёр шаҳру ҷойҳо номҳои ҷирмҳои осмониро раво медиданд. аз ҷумла яке аз онҳо ситораи Сирус, ситораи хеле дурахшон буд ва аз ҳамин рӯ ба номи Истаравшан чун ситораи равшан ҳам маъно аст. дар таърихи тамаддуни башарӣ шояд кам шаҳрҳое вохӯранд, ки дар рӯзии наздик ба 3000 сола дошта бошанду 4 маротиба номи худро иваз карда бошанд: Киропол, Кироэсхата, Курушкада, Истаравшан, Уротепа ва боз ҳам Истаравшан. таърих мисолеро ёд надорад, ки ин ё он шаҳр мисоли Истаравшан аз рӯзи пайдошавӣ дар саҳифаи таърихи тамаддуни инсоният шаҳр ё кишвари қалъа андар қалъа ёд шавад. ҳанӯз асрҳои 4 пеш аз милод Истаравшан ба давлати ҳахоманишино ҳамроҳ гарда буд. дар ин давр Курӯш Кабир барои ҳифозати мулкҳои худ шаҳри ҳамноми хеш барпо мекунад, ки ин Курушкада буд ва форсҳо Курукада мегуфтанд, суғдиҳо Курушкад, ва азбаски забони онҳо намегардид ба ин калима, юнониҳо Киропол мегуфтанд. ва ин шаҳр дар бисёр маъхазҳо инчунин ҳамчун Киресхата низ ёдовар мешавад. ғайр аз ин дар бисёр маълумотнома бо номи шаҳри Зар, Зара, Сарин, Зарин ва рӯде, ки аз мобайни шаҳр мегузарад, Заринрӯд ном дорад. аз роҳи 14 бошад, ин шаҳр номи Уротепаро гирифтааст. яке аз чунин ёдгориҳои таърихӣ ва ганҷинаи нодиди таърих барои миллати соҳибтамаддуни тоҷик ин Муғтепа ё қалъаи Муғ мебошад. вақте ки қалъаи Муғ мегӯем, қалъаи Муғ ин чиро нишон медиҳад? ин таърихи миллати тоҷик нишон медиҳад. худшиносӣ миллат, эҳё, худогоҳӣ ба ҷаҳониён маърифӣ мекунад, ки мо халқи дирӯзакак не, мо халқи қадимӣ орёнӣ аз даври орёҳо омада истодем. ва имрӯз маҳз ҳар касе ки мебиёд, қалъа шаҳодатнома, шиносномаи аними таърихи миллат аст. қалъаи Муғ беҳтарин намунаи санъати меъмории шаҳрсозӣ, давлатдорӣ ва соҳибфарҳангии мардуми тоҷик, хусусан мардуми Истаравшани Бостон мебошад. таърихи Истаравшанро аз таърихи ин қалъаи бошукӯҳ метавон дарёфт. дар сарчашмаҳои таърихӣ маънои калимаи Муғ ба маънои рӯҳонӣ омадааст. зардушт яъне Муғ чӣ маъно дорад? Муғ калимаи тоҷик буда, маънояш ишора ба давраи оташпарастии зардуштиён мебошад. ва ҳамин қалъаи Муғ муғҳоро баландии рӯҳоние, ки дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекард, муғпат, муғнапат, муғбот мегуфтанд. муғҳо аз ҷиҳати ҷисмонӣ хеле обутоб ёфта мардумони донишманд буданд. онҳо аз имлоҳои дунявӣ, раббонӣ, ситорашиносӣ баҳраманд буда, дар ҳамин корҳои фаъолона иштирок мекарданд. ва то соли 841 пеш аз милод, то давраи кушта шудани Афшин Ҳайдар, дар ҳамин тарафи шимолу шарқии анамин қалъаи Муғ маъбадҳои оташии давраи ҳамон пештара қариб боқӣ монда буд то давраи омадани арабҳо. таърихи сохта шудани қалъаи Муғ тахминан ба асрҳои 7-8 пеш аз милод рост меояд. қалъаи Муғ дар баландии теппаи бузурге сохта шудааст. ин аз он сабаб аст, ки душман натавонад дохили қалъа ба осонӣ ворид гардад. тарҳи сохтани қалъа хоси худ буда, паҳноияш 6 гектарро ташкил мекунад. агар ба таърихи қалъаи Муғ нигарем, бисёр
جایهای آن چیزی که دقت ما را جلب میکند اساساً عبارت از اون که هم از جهت معماری هم از جهت تاریخی در برابر این قلعه اهمیت مدافعی داشت و هنوز سالهای 327 پیش از میلاد وقتی که اسکندر مقدونی به شهر استراوشن هجوم میکند و مقاومت سخت دچار میشود، زیرا که مردم استراوشن اهالی آن مبارزه شدید میبرند. دیوارها برج‌های قلعه خیلی سخت و مستحکم بود و اسکندر نتوانست آن را در روزهای اول به دست آورد. هفته‌ها میگذشتند، ماه‌ها میگذشتند، فقط بی‌حالی و بی‌مداری از سبب نبودن آب و خوراکی که تمام گرده بود اهالی بی‌مدار و آنها توانستند با واسطه چاهی با واسطه راه زیرزمینی که سای خوش شده بود از همونجا در آمده به اهالی قیر کردن شروع کردن. در اینجا اهالی زیادی قربانی حمله های اسکندر مقدونی گردید. از 18,000 اهالی 8,000 را نیست و نابود کردند. دیگرها باقی مانده‌شان به طرف کوهسار یا فرار کردند یا در مبارزه هلاک گردیدند. қалъаи муғ ба ғайр аз оне ки бо санъати баланди ҳунармандӣ сохта шудааст, инчунин тавре бино ёфтааст ки ҳангоми тохтутозҳо мардум тавонанд дохили он панаҳ ҷӯянд. гирдогирди қалъа девори мудофиавӣ, дидбонгоҳҳо ва бурҷҳои мустаҳкам вуҷуд дошт, ки барои ҳифзу ҳимояи қалъаву сокинонаш муҳим буд. қалъаи муғ ҷои ҳокимнишин дошт ва аз тарафи арк дарвозахона одаморо барои қабул мекарданд ва гирдогирди анами диёрҳо тиркашҳо буд, мергандавакҳо ва ҳар як ҷои холигӣ онҳо метавонистанд ки душманонро ба нишон гиранд. гирдогири анами қалъа ва ҷиҳати аҳама босуботи қалъа дар он буд ки дар вақтҳои ҷанг нооромӣ тамоми аҳоли шаҳр болои қалъа мебаромад, то 18-20 ҳазор нафар ҳама мебаромад бо хӯроку об ҳама чиз таъмин. сипоҳиён то рафтани ҳамин то бас шудани ҷанг ҷидолҳо аҳолӣ дар ҳамин ҷо зиндагӣ мекард. даромади ин асосан ҳам даромади аз тарафи арк қалъа буд, роҳҳои зеризаминӣ низ дошт. ҳангоми ҳуҷум дар ҳолати бисёр мушкилиҳо бо роҳи зеризаминӣ метавонистанд ки баромда раванд. мутаассифона баъде ки обчакорӣ шуд, зироаткорӣ, ободкориҳо шуд, ин ғорҳо, ин чизҳои зерзаминӣ ҳамаш ҳозир нест. дар натиҷаи кофтуковҳои бостоншиносӣ аз ҳудуди қалъа нигораҳои зиёде ёфт гардиданд, ки онҳо аз давраҳои гуногуни тарихии мавҷудияти қалъа бозгӯӣ мекунанд. ҳамчунин аз нигораҳои ёфтгардида аён мегардад, ки мардумон дар он давра ба касбу кори косибию ҳунармандӣ, тиҷорат, кулолӣ, оҳангарӣ ва амсоли онҳо машғул буданд. дар болои қалъаи муғ шаҳраке мавҷуд бо номи вағнакат ва ин шаҳр дар қатори 5 шаҳри дигар тавонист ки ба искандари мақдунӣ муқобилати сахт нишон диҳад ва баландии анамин қалъаи муғ мухтепа аз сатҳи баҳр 1040 метр, диворҳои он 600 метр ва худи масоҳати мухтепа 6.8 гаро ташкил медиҳад. дар баробари ин як чизро ёдовар шуд ки ҳангоми кофтугоҳҳои бостоншиносон аз ин ҷо бурҷи осмонӣ кашф гардид ки сатҳи беруниаш 5.6 метр, даруниаш 3.6 метр ва бисёр чизҳои тарихӣ аз ин ҷо ёфт шуд. чунончи мӯҳри амудие ки дар он ҷо шерҳои болдор ва уқобҳо тарзи намудошон буд ва хумҳо, кӯзаҳои сафолин ва ҳар гуна чизҳои қадимӣ аз ҳои 31 пеш аз милод ёфт шуданд. ҳар боре ки қалъа вайрон мешуд, аз нав мардум онро иҳё мекарданд ва ногуфта намонад ки дар ҳамин асрҳои қариб 1500 сол қалъаи мухтепа
давраи зардуштиро асар гузаронидааст. дар қалъаи муғ як зумра шоҳон ҳукмронӣ намуданд. солҳои сол мегузашт, чӣ муғулҳо, чӣ туркҳо, чӣ дигарҳо ки ба ин қалъа ҳуҷум мекарданд, боз ба муқобилати сахт дучор мегарданд. ин нишон медиҳад ки аз қадим халқи тоҷик, миллати тоҷик баҳри дифои худ, дифои хиштан, дифои миллат, озодихоҳӣ, муборизаҳои беамон бурдааст. ва аз ҷумла дар радифи қалъаи муғ, мухтепа, дар ин ҷо талтепа низ аст. талтепа дар он ҷо як ҷое ҳаст ки малайтепа, яъне ҳамин мардуми озодихоҳи Истаравшан тавонистанд ки тоторҳоро дар ҳамин малайтепа шикаст диҳанд ва дигар тоторҳо ва муғулҳо ба ин ҷо ҳуҷум накарданд. то давраи навин охирин маротиба қалъа аз ҷониби ҳокими ҳамон давраи Истаравшан Шаҳриёр дар асрҳои 18 ва 19 обод гардид. солҳои сол асрҳои аср мегузаштанд, мухтепа ҳолати вайронеро дошт. баъд аз он асри 18 19 вақте ки Шаҳриёр Рустамбек ҳокими Истаравшан 1856 ба сари қудрат мебиёяд, ба обод кардани анамин қалъаи муғ мухтепа шурӯъ мекунад. дар ин ҷо вай арк, саломхона, қасри тиллоӣ, биноҳои манзилӣ, биноҳои ҳарбиро бино мекунад. хеле обод мекунад. вале мутаассифона дар натиҷаи ҷангҳои бемаънии феодалӣ аз тарафи Насруллохон амири Бухоро кушта мешавад. вақте ки амир вориди қалъа мегардад, мегӯяд ки агар ман медонистам ки ин Шаҳриёр ин қадар ободкор будааст, ман ҳаргиз вайро намекуштам. ободкор будааст. баъди охирин маротиба аз навсозии ҳокими Истаравшан Шаҳриёр қалъаи муғро аз ҷониби амир Насрулло ҳокими Бухоро вайрон карданаш, муддати зиёди вақт қалъа хобкадаеро мемонд. вале соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистону сиёсати фарҳангпарварона ва таваҷҷуҳи бевоситаи пешвои миллат ба таъриху фарҳанг, хусусан ба маконҳои таърихию ёдгориҳои нодир, қалъаи муғ бозсозӣ гардид ва ҳамчун осорхонаи бузурги таърихӣ имрӯз фаъолият дорад. дар арафи таҷлили 2500 солаги Истаравшан аз тарафи пешвои миллат, сарвари давлат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафи анамин ҷашн, анамин дарвозахона арк, биноҳои иловагӣ аз нав иҳё гардид. ин иҳё кардан, рӯй овардан аз сари нав ба таърихи миллат буд. бо гузашти айём, вақте ки ҳини ташрифашон ба Истаравшан супориш доданд ки лоиҳаи анамин қалъаи муғ тартиб дода шавад ва 14 июни соли 2017 таҳти рақами 402 бо ташаббуси раиси шаҳри Истаравшан Баҳром Иноятзода қалъаи муғ, қалъаи таърихӣ аз нав иҳё гардид ва дар ин ҷо амфитеатр барои 5100 нафар, диворҳои қалъа, маҷмӯъаҳои таърихӣ бунёд кард ки ин ба рушди туризми байналхалқӣ имрӯз мусоидат мекунад. таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонон ба ин қалъаи таърихӣ ниҳоят зиёд аст. баъди бозсозӣ дохили қалъа амфитеатри хеле зебову замонавӣ барои гузаронидани чорабиниҳои фарҳангии шаҳр сохта шуд. дар ин макон таъриху тамаддун, оину русум, соҳибфарҳангии хишро ҳар як нафари тамошогар дар меёбад ки миллати тоҷик мардуме буд дар давраи ҳазорсолаи таърих дорои фарҳанг, забон, таърихи худ. ин ҷо дар меёбӣ ки ба ҳар пора хоки ин ватан арҷгузор бояд буд. ин ҳама ободиву озодиро ҳифз бояд карду гиромӣ дошт. барномаи саҳифаи таърих буд бо маълумоти чанд аз таърихи қалъаи муғ ки дар шаҳри Истаравшан ҷойгир аст.